салом алейкум дӯстон азизон, зуҳуршо бо шумо. дар 3 дақиқа хоҳиш дорам дар бораи як мафҳуми хеле сода оддӣ бо шумо гап занам. хуб, мафҳуми фидбек ё ки обратная связь. Фидбек чист? Фидбек як маълумоти, як ғизои, як элементе аст ки ба мо кӯмак мерасонад барои пешравӣ, барои мустаҳкам кардани низом, барои беҳтар кардани процессҳои гуногун дар ширкат, дар ташкилот, дар чизе набошад. Фидбек бароямон як нигоҳи берун аз низоми дохилии худамон. Ва албатта мо шумо дар бисёр масъала маҳдуд ки ҳастем, мо наметавонем баҳои хуб додан ба кору фаъолияти худ. Мо метавонем, яъне донишҷӯ буданд, талаба ва ғайра, ҳатто вазиру президентҳо ва ғайра ниёз доранд барои фидбек. хуб, фидбек мисол худи ҳамин навор вақте ки сабт мешавад, мо мегӯем ки ҳамин навор чӣ хел мо ин наворро метавонистем беҳтар кардан, шояд каме рӯшанӣ зиёдтар ворид кардан. эҳтимолан худи либоса метавонист дигар бошад, фарз кардем як куртаи сафед ва сифати овозам шояд беҳтар метавонист будан. хуб, хеле муҳим тарзи расонидани ҳамин фидбек, ҳамин маслиҳат, бо кадом роҳ, бо кадом услуб мо мерасонем ҳамин маълумотро ба одам, ба ширкат, ба ташкилот ва ғайра. мисол як принсип ҳаст, принсипи сэндвич. яъне дар аввал мо мегӯем ки чизҳое ки албатта ба мо маъқул аст, писанд омад, ва баъд аз он дар мобайн мо мегӯем ки чизҳое ки метавонист беҳтар шудан, албатта бо ягон маслиҳати хуб, ва дар охир мо ҷамъбаст мекунем ва раҳмат мегӯем барои чунин имконият ва чизе ки албатта ба мо маъқул аст. як принсипи хеле оддӣ. боз принсипи дигар дар додани фидбек, эҳтиёт кардан мо бояд донем ки баъзе чизҳоро мо метавонем як ба як фаҳмондан, хосатан чизҳое ки бояд ба болои ӯ яъне кор кунем. хуб, ва фарқияти мобайни фидбек додан ва танқид кардан хеле калон аст. танқид як чизи дигар аст, чизе ки масалан одатан шояд аз ҷиҳати ҷумлабандӣ, аз ҷиҳати одоб баъзе маҳдудиятҳо дорад, баъзе хислатҳое дорад ки моро албатта агар ки хоҳиш дорем ки барои беҳтар кардани ягон низом, беҳтар кардани ягон тарзи кор бояд фидбек дода шавад. умедворам ки фаҳмо аст, сода аст ва ягон фидбек бошад лутфан ба ман диҳед. хеле шуморо дӯст медорам. сарбаланду обод бошед.